дар карьераи бисёре аз футболбозони бузург якчанд бозиҳоро дидан мумкин аст ки барои онҳои рақобатҳо тақдирсоз шуданд ва ё ба таври кофӣ бузург будани онҳоро нишон доданд. Бозии нотакрори Зинедин Зидан зидди мунтахаби Бразилия дар ҷоми ҷаҳони соли 2006, ҳунарномаи зебои Роналдино дар Сантьяго Бернабеу ва ё бозии Роналдои бразилиёӣ дар Олд Траффорд. Чунин мисолҳо кам нестанд ва ҳамаи онҳоро як сифат ба ҳам муттаҳид месозад. Бисёре аз ҳунарнамоиҳои зебои футболбозон аслан дар рақобатҳои муҳим ва ҳалкунанда рух доданд, ки ин чиз онҳоро аз дигар футболбозон фарқкунанда мекунанд. Дар бозии дӯстона ба ситора табдил ёфтан ва карьераи худро тағйир додан барои дилхоҳ футболбоз вазифаи ғайриимкон аст, ростӣ агар номи ӯ Криштиано Роналдо набошад. Бозии дӯстона байни дастаҳои Спортинги Лиссабон ва Манчестер Юнайтед моҳи августи соли 2003 бояд як марҳилаи омодагии дастаҳо барои сезони нав мешуд, аммо он на танҳо тақдири як ҷавони португалиро иваз кард, балки ба таърихи футбол таъсири калон расонид. дӯстони азиз, сарпарасти видеои мо 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро меёбед. Дар ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood соҳиби $100 шавед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. солҳои 2000-2001 байни Спортинг ва Манчестер Юнайтед шартнома оиди ҳамкорӣ ба имзо расида буд, ки он ҳамчунин ба хариду фурӯши футболбозон тааллуқ дошт. Агар ба дастаи англисӣ аз Спортинг ягон футболбоз маҳқул мешуд, пас онҳо барои харидории ӯ аз дигар дастаҳо дида бартарии калон доштанд. Роналдо бошад яке аз футболбозоне буд, ки диққати Манчестер Юнайтедро ба худ ҷалб карда буд ва вақте ки Карлош Кейруш ба вазифаи ёрдамчии сэр Алекс Фергюсон таъин карда шуд, ӯ ҳамон забон ба Фергюсон маслиҳат дод, ки ба ҳунари Роналдои ҷавон аҳамияти ҷиддӣ диҳад. Бале, дар аввал диққати мутахассиси шотландӣ ба футболбоз он қадар зиёд набуд, аммо тобистони соли 2003 тамоман нуқтаи назари ӯро дигар кард. Вақте Спортинг варзишгоҳи нави худ Жозе Алваладеро, ки Португалиё барои Евро 2004 сохта буданд, расман кушода шуд. Аввали ҷуза зидди лиссабониҳо Манчестер Юнайтед бозии дӯстона баргузор кард ва ҳарчанд барои Спортинг ин вохӯрӣ хело аҳамияти калон дошт, аммо Юнайтед низ намехост ин ҷо шикаст хӯрад. Онҳо ба ин чиз роҳ дода наметавонистанд, зеро статуси чемпиони Англия ва яке аз беҳтарин дастаҳои ҷаҳонро доштанд. Аммо аз ин ҳам бештар Криштиано Роналдо ташнаи ғалаба буд. Дар давоми ҳамагӣ як мавсим Роналдо аллакай дар чемпионати Португалия ҳамватанони худро ба ҳунарнамоияш ба ҳайрат оварда буд. Суръати баланди ҳаракат ва кор бо тӯб, тӯбронии зебо ва техникаи нотакрор. Маълум буд, ки ӯ бисёр дар чемпионати Португалия боқӣ намемонад ва ҳатто ҳамон сол Криштиано Роналдо метавонист ба Арсенал гузарад. Ӯ ҳатто барои вохӯрӣ бо Арсен Венгер ба Лондон рафта буд, аммо дар натиҷа бозигари онҳо нашуд. Ҳарчанд ки бо Арсенал Роналдо натавонист маслиҳат кунад, аммо талабгорони Криштиано ҳамоно хело зиёд буданд ва ҳамон бозии дӯстона бо Манчестер Юнайтеди бузург барои Роналдо имконияти хуб барои реклама кардани худаш буд. Аз дақиқаҳои аввали вохӯрӣ Роналдо кӯшиш мекард, ки ҳамаи ҳунарҳои худро нишон диҳад. Ӯ дар кунҷи чапи хатти нимҳимоя бозӣ мекард ва вақте ки тӯбро қабул мекард, ҳамоно қарорҳои ғайримуқаррарӣ мебаровард. Дар як лаҳза Криштиано тавонист бо ҳаракати тез Ҷон Оширо фиреб кунад ва бо пушти пояш паси зебо диҳад ва ӯ якчанд ҳаракатҳои фиребкунанда анҷом диҳад, ки онҳо бешубҳа бо пасҳои зебо зарбаҳои қавӣ тамом мешуданд. Дар дақиқаи 20 Роналдо аввалин маротиба ба дарвозаи Юнайтед зарба зад. Ӯ дар кунҷи чап тӯбро соҳиб шуд, бо стили хоси худ ба марказ гузашт ва сипас хело зарбаи тезу сахт зад. Бартез бошад нахост дарвозаро зери хатар монанд ва тӯбро баргардонид. Чанд лаҳза пас Спортинг ҳисобро кушод. Криштиано бошад дар ҳамлаи голӣ иштирок кард, аммо ӯ бешубҳа аз ин чиз бисёртарро мехост. Пас аз партоф аз кунҷи рост Роналдо кӯшиш кард, ки бо зарбаи сар тӯбро вориди дарвоза кунад, аммо нашуд. Ҳавоҳои ӯ дар кунҷи чап бошанд тамоман гапи дигар. Роналдо гӯё Оширо масхара мекард ва баъзан вақт ҳатто онҳое ки аз пушти Оши истода буданд, онҳоро ҳам фиреб мекард. Дар симои Оши дард ва ҳайронӣ дида мешуд, ба ёд меорад сэр Алекс дар китоби автобиографияи худ. Баъдан ӯ маҷбур мешавад, ки Оширо аз майдон гирад. Ба ғайр аз ин, дар танаффус Фергюсон боз як қарори муҳим баровард. ӯ ба директори иҷроияи даста Питер Кенни муроҷиат кард ва ба ӯ чунин шарт гузошт: мо аз ин ҷо намероем то вақте ки бо ин бача шартнома набандем. Қарори мутахассиси шотландӣ ниҳоӣ ва устувор буд. Дар майдон бошад Роналдо ҳунарнамоияшро идома медод. Рақибон ростӣ зидди суръати ӯ истодагарӣ кардан наметавонистанд. Роналдо бо тӯб ҳамон қадар тез ва зебо бозӣ мекард, ки онҳо маҷбур мешуданд, ки қоидаро вайрон кунанд. Аз ҳама шавқовараш он, ки ба сину соли хурди худ ва рақибони машҳураш нигоҳ накарда, Роналдо хело осон ва зебо бозӣ мекард, ки ин касро бештар ба ҳайрат мегузошт. Болои ин Роналдо дар қисми дуюм ҳамчунин универсал будани худро нишон дод. ӯ акнун аз кунҷи
муқобили майдон бозиро сар кард ва ҳамон замон имкони голзанӣ дошт. дар кунҷи росту тӯбро қабул карда аз ҳимоятгарони юнайтед ба осонӣ гузашт ва хост тӯбро ба дарвозаи Бартес ворид кунад, аммо Фабиани таҷрибадор ин зарбаро ҳам бартараф кард. дар дақиқаи 80 Роналдо боз дар комбинатсияи голии Спортинг иштирок кард. ӯ дар зери фишори сахт қарор дошт ва ҳамин лаҳза як финти мушкилро иҷро кард, то тӯбро дар майдон нигоҳ дорад ва чӣ тавре ки баъдан маълум шуд, ин амали ӯ бефоида набуд. пас аз ин лиссабониҳо голи сеюми худро заданд, ки ин дар натиҷа ғолиби ин бозиро 100% муайян кард. хулоса рақобат бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи Спортинг тамом шуд, аммо баъд аз бозӣ ҳама натиҷаи бозиро муҳокима намекарданд. бозии нотакрори Роналдои ҷавон мисли футболбозони ботаҷриба ва калонсолон ба назар мерасид, ки ҳеҷ кас дар Юнайтед оиди харидории ӯ ягон савол надошт. пас аз бозӣ бозингарони Манчестер Юнайтед тренери худро аз ҳарвақта дида зиёдтар мунтазир шуданд. чӣ тавре ки маълум шуд, сер Алекс бе Роналдо аз Лиссабон намеравам гуфта шӯхӣ накардааст ва ӯ дар гапаш истод. пас аз он бозии нотакрори худ Роналдо футболбози Манчестер Юнайтед шуд. дар давоми 6 соли оянда Роналдо дар ҳайати Девҳои сурх зиёда аз 300 бозӣ анҷом дод, 118 гол зад ва 9 ҷоиза ба даст овард, ки аз онҳо як ҷоми Лигаи Чемпионҳо ва 3 медали тиллоии Премер Лига. акнун бошад дар ҳисоби Роналдо 5 тӯби тиллоӣ ҳаст. ӯ ба яке аз легендаҳои футбол табдил ёфтааст ва бисёр бозиҳои муҳимро аз сар гузаронидааст, ки яке аз муҳимтарини онҳо ин ҳамон бозии дӯстона зидди Манчестер Юнайтед мебошад.